салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Тирамо ҳам низ изофаш тамом шуд. Мана сентябр адо шуд, октябр ба охир расида истодааст. Як бор хостам боғи хонамоя нишон диҳам шумоба. Уже ноябр шуд, осу қариб чиҳо дар ваи мо ҳаст. Агароти мо ҳолям ин ангур, ҳамин қадar ангур ҳоле ҳаст, ҳама ҷон пури ангур. Фурӯхтим, бисёр фурӯхтим. Мана баъзи ҷошанда, мана ин ҷошанда нест, ҳамҷоша фурӯхтим, неки ҳоли зиёд ангур, чунки бо ҳамин қади дигар ҳаст, бо давомаш ҳамин қадари дигар ҳаст. Вай фурӯхтим, анор фурӯхтим, дутона анор фурӯхтим, яке ҳоли бисёр анор ҷудо ҳам. Фақат ман ҳамин боғи калон на анораша гирифт. Ман инҷа дарахтҳо зиёд ҷудоам. ҳамунҷаи анорҳои калонашам гирифт, кафтагиҳошам гирифт, лекин то ҳамаи гирифтаниша гирифт, мондагиш монд. Мана ин хел дарахтонда ҳоли анорҳо шада пур ҷантиам дарахтанда анор пур истодааст. ҳоли ҳеҷ кас намехӯрад, ҳамаи дида медарсед. Инҷа набошад хурмо. Мана инҷа дарахти хурмои калонам, ай бинед чӣ хел хушрӯ хурмои. Дарахти хурмомоям бисёр, намедонам, где-то дабех бошад. Боғи моам хел калон. Ин фақат боғ хона боланда. Ин себ дарахти себаш тамом шудагӣ. Ҳозир мерим бо нишон метиҳам давомаша. Боз чӣ ҳаст? Як тарафаш полни анор, ин тарафаш полни, манам ҷо ҷои холи ҳамаш гелос буд. Тона гелос мечиндим, лекин мумкин бисёриҳо донанд, гелос ҳамин хел вай дарахти тез пир мешад, ҳосилаш майда мешад. Ҳама гелосҳои гирифта аз нав, мана ваҳои нав, дарахтакҳои нав гелос шинондагӣ. Худохоҳад баъди 3-4 сол инҷа боғи, мана ин ҷои холӣ боғи гелос мешад. Инҷаш боғи анор, инҷа боғ хурмо ҳаст. Ин хурмои сорташ дигар хел, хурмои қандак мегӯн, майда хурмои. Мана инам ҳамин хел. Ваяш калон буд. Ваяш дарахти зардолу. Мана ин хурмоҳо ҳосилаш нағз ҷудоам. Ҳозир нишон метиҳам. Мана мо уже кавуд будак шанда канда хӯрдим як гала. Ин боз хурмои дигар хел сорташ. Ин хурмош калон мешад. Ин ба нигоҳ кардагинда ин хурмоҳо калон. Давомаш ин зардолу, абрикос, ин хурмо ва боз инҷа якта ваи дарахти чормағзи калонам ҳаст. Михел дарахти калон. Ман ақлама шинохтиам ки ҳамин дарахт ҳаст. Хелам дарахти калонсол. Ҳар рӯз мебинем тагашпа кам чормағз мечинем. Мана чормағзоя ҳар бегоҳ чинда, тайёр карда, шикаста гиронбондосим Россиява гирифта мебаравим. Мана мехел мечинам ҳар бегоҳ омда 100 тилча, 200 тилчаи майда ва ҳамон мешиканиму тунук карда мемоним, чунки ҳоли нам агар сахт карда монӣ ганда мешад. Вақти барафтозагида сахт карда худохоҳад гирифта мебаравим. Россиява ёдоварӣ карда ҳамин боғоя хӯрда мешинем. Салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Мо охирон рӯз хонанда, хонаи падару модаранда. ҳозир бороя ҷамъ кадосим мебаравим худохоҳад
саҳар соати 8:30 ба ваямо раисамо мепарим. Ҳам ба шитим ҳаво гирифтагӣ ами хел худам зиқ бо ҳаво гирифтагӣ торик некин вай ҳоли соат 3 намедонам чанд иҷа анор як пакет овардаму ҳамиҷа омдагинда ваям чизи вай шуд пакетам дарид анор ғалтид хел ҳама ҷоға вай анор шуд чи дигароша гирифта партофтам амеоша бачаҳо мехӯрад гуфта гирон монда ҳоли чӣ накардям. инҷа хонае ки ман клиентоя реснитсива биёд ҳамиҷа қабул мекардам ҳозир онда ҳама чизома гирифтам инҷа ғун доштам. акнун худо хоҳад соли оянда насиб бошад мебим. кабир свет нест короче света ограничит кадотсиян як рӯз аз соати 8 то соати 6 наомад дигар рӯз аз соати 8 то соати 12 наомад ами хел чи ограничение да муроҷоно беринанда бозӣ карда гаштааст. ҳозир мерим мебинем дилкимч хел зиқ сёравно хонаи падару модар дигар хел ку бурафтоса зиқ меши хони худат бабравям. уже вай шудагӣ барго хел шамол барго рехтост мана хурмоҳо қариб пухтагӣ зард шудагӣ лекин барго ҳамин саҳар мерӯӣ уже бегоҳ нашуда ами хел рехтана сар кардост хай уже ноябр ҳичи ҳаққамоям намонд. уже пагоҳ ҳамичоқ худо хоҳад хонаи худо монда мешим. мана инҷа гуло ҳолиам шукуфтахо рафтааст. мана ин гули роза вай уже ҳаво хунук шавад мана хел сиёҳтоб мешавад уже то зимистон барф боридана ин гул мекунад. ҳавои гарми мана хел сурхаш беҳол ҳам то ҳаво хунук шуд уже баҳол мешавад. мана ина нигаридам шукуфадам ҳами хел худи чорнаи роза бой мешавад. ина шамолва шикастааст. манаҳош пештара гулош вай чизе сурхи беҳол манинаш уже вай шудагӣ сиёҳ шудагӣ. анами хел хонаи падару модар назу хонаи худат ба сёравно рафтанан дар кор чӣ қадар меҳмонӣ кардим чӣ қадар имсол тӯёя дидим насиб будааст тӯй ба худо расонед. ин тарозия овардам ки бороя ҳамаша вай кунам гуфтам чи кело кунам гуфтам свет нест аммо шумо бинон ҳамин ба торик ин хонае ки мо 3 моҳиси зиндаги кардостем торик дида намешад. мана ин сумкаоя гирифтам уже ҷобаҷо кардостям анҷомоя мана ин торик будааст нишон надодааст. мана ин сумкая сеташа 100 сомон гирифтам. сеташа 100 сомон ба гирифтам да сумкаҳо қимат пештар 12-15 сомон мегирифтим ҳозир 40 сомон 35 сомон сеташа 100 сомон ба дод. мана инҷа асали тоза гирифтим намедонам хел шах шудаги будааст. ина чӣ хел карда гирон мебурад акун одам маълум не. бо дута сумкам мана инҷанда
сета билетомо ва 20 килоги додагӣ бо дастба ручной 5 килоги обши ман манаи хел сумка сета гирифтам. Ҳар якчиша 20 килоги мекунам, 60 кило мешад. Бо дутта 5 килоги дастба мегирам. Обши боромо бисёр 70 кило. мо аз паи сумкаондорӣ ба мо роҳи сафед. Хайр, то видеои оянда. дар паноҳи худо бошед. Ватан сиришти ман, бақову сарнавишти ман, замини зарду ҳишти ман, биҳишти ман. Ватан, ватан сиришти ман, бақову сарнавишти ман, замини зарду ҳишти ман, биҳишти ман. Muhabbati tu rang rang shukufta